Мерседес Бенз соли барориш 2002 дӯстон. Комплектатсияш классик мебошад. Ҳуҷҷатош яксолина. Ман ин намуд аз қафои мошин. Мана. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, CD-плеер дорад, центр замок, пробегаш 212 000 километр пробег, мультирул, рулош лифт. Ин ҳолати салони мошин, сиденьяшам лифт дӯстон. Ин ҳолати салони қафои мошин. Аболи сиденьяҳо охир кашҳои замонавӣ кашидагӣ. Боз инҷа люкам дорад. Мотор 1.8, сӯзишвориш газ, бензин. Газаш Евро 4. Расход чӣ қадар газ киди? Расходаш 10 газки 80 километр мегардад дӯстон. Нархи мошин 45 000 сомон. Бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 629 66 22. Мерседес Бенз очки соли барориш 98. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, инҷа CD-плеер, центр замок, пробегаш 315 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин. Мотор 2.2, сӯзишвориш газ, бензин, газаш Евро 4. Расход чӣ қадар? Расходаш 10 газ киди 95 километр мегардад дӯстон. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 45 000 сомон. Бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 533 61 72. Сечка Элеганс соли барориш 95 дӯстон. Намуди берунаи мошин, ҳуҷҷатош яксолина мебошад. Ҳолати балонош хуб. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, инҷа CD-плеер дорад, центр замок, монитор, пробегаш 226 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 2, сӯзишворӣ газ, бензин, газаш простой. Расход чӣ қадар? Расходаш 10 газ ки 90 километр мегардад дӯстон. Ва ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 45 000 сомон. Бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 291 84 91 791 84. Мерседес Бенз соли барориш 2003 дӯстон. Ман ин намуди берунаи мошин. Комплектатсияш классик мебошад. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, оиначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат, инҷа центр замок дорад, CD-плеер дорад, дӯстон, кондиционерош кор мекунад, мультирул, рулош лифт, пробегаш 213 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, сиденьяш боз лифт, дӯстони азиз. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 2.2, сӯзишвориш дизел, дӯстон, мотораш CDI. Расходаш 6 литр ва 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 65 000 сомон боз савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 814 22 22. Mercedes Benz S630 соли барориш 2009, дӯстон. Ман ин намуди берунаи мошин. Мотораш V8 турбо. Ман ин намуд аз қафои мошин 4 патронникҳои қафо AMG будааст. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, оиначаҳои пеш электроника, центр замок, сиденьяш лифт, боз сиденьяҳо гармхунук. Дохили салон коробкаш автомат, бортош компютер, климат контроль, мультирул, рулош лифт, ҳама наворотҳои ин замона, дӯстон. Калиташ старт-стоп. Ин ҳолати салони мошин, сиденьяш кожаный мебошад. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Бомош панорама. Ин подголовникҳои пушташанда монитор ҳаст. Ҳар якташанда якта инашанда якта яшанда мониторҳо ҳаст, дӯстон. Монда тамошо кида мебурем. Қафошам сиденьяш гарму хунук, лифт. Ман ин ба ҳазур веше кушода мешавад люкоше. Бомош панорама кушода мешавад. Мотор 3.5, сӯзишвориш бензин. Расходаш 14 литр ба 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 160 000 сомон боз савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 798 67 47. Сечка Элеганс соли барориш 94. Намуди берунаи мошин. Намуд аз қафои мошин. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, CD-плеер дорад, центр замок, пробегаш 307 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Ҳолати салони қафои мошин, дӯстон. Мотор 1.8, сӯзишвориш газ, бензин. Газаш Евро 4. Расход чӣ қадар ко? Расходаш 10 та газ киди 80 километр мегаштааст, дӯстон. Нархи мошин 37 000 сомон боз савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 727 68 68. Mercedes Benz соли барориш 2001, дӯстон. Ман ин намуди берунаи мошин. 4 баллонош дар ҳолати хуб. Ин дискош. Комплектатсияш авангард, дӯстон. Намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Хеле ки соҳибаш гуфтан, мошин полный наворот гуфтан, ҳозир мебинем. Дохили салон чор электропакет, коробкаш механика ва инҷа CD плеер дорад, монитор дорад, центр замок, мультируль, рулош лифт, пробег. Ҳай, пробегаш маълум не, калиташ набудааст, ҳозир мефаҳмем. Ин ҳолати салони мошин, боз ба инҷа люкам дорад. Мани ҳолати салони қафои мошин. Пробегаш чӣ қадар, ако? 235 000 километр пробег будааст, дӯстон. Мотораш ду, дӯстон, сӯзишвориш газ, бензин, газаш евро 4, расходаш 10-та газки 80 километр мегардад. Бензин кидиам 9 литр, 10 литр киди 100 километр мегардад, дӯстон. Техосмотраш яксолина будааст, ҳуҷҷатҳои техникиш яксолина. Ин ҳолати мотори мошин бисёр дар як ҳолати хуб. Нархи мошин 50 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 716 60 60. Боз як рақами мегафоншон 88 880 00 23. Мерседес-Бенз Е300, соли барориш 2010, дӯстон. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Қафошанда ман ин чор патроникҳои қафош аст. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, центр замок, ойначаош электроника, бортош компютер, климат контроль, мультируль, ҳама наворотҳои ин замона, дӯстон. Коробкаш автомат, комплектатсияш авангард. Ин ҳолати салони мошин, бо сиденьяш лифт. Инҷа бомаш панорама. Ин ҳолати салони қафои мошин. Пробегаш 192 000 километр пробег. Мотор се, сӯзишвориш бензин, расходаш 11-12 литр ва 100 километр мегардад, дӯстон. Мани ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 175 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 720 01 10, 92 911 95 95.